дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳамкории тоҷикистон ва фаронса дар соҳаи сайёҳӣ тақвият меёбад. мақомот аз ду ноболиғ беш аз 7000 маводи тарфгарӣ гирифтанд. дар шаҳри душанбе арчаи соли навӣ гузошта шуд. сирки Никулин ба Тоҷикистон меояд. замин бояд бо самар истифода карда шавад. ободкориҳо ба ҷашни Фархунда. ду рӯзи наздик ҳавои сард ва борону барф дар назар аст. ҷиҳати тақвият додани ҳамкории Тоҷикистон ва Фаронса дар соҳаи сайёҳӣ вохирии раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Камолиддин Мӯминзод бо сафири Фаронса дар ҷумҳурии Тоҷикистон Элиза Пиньол баргузор гардид. хабар медиҳад Амид Хувар. масоили истифодаи самараноки беҳтарин таҷрибаҳои Фаронса оид ба пешбурди соҳаи сайёҳии мамлакат дар самти хизматрасонӣ ва ташкил намудани давраҳои омӯзишӣ дар ин соҳа барои кормандони соҳаи сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мубодилаи гардишгар байни ду давлат баррасӣ гардид. дар анҷоми вохӯрӣ тарафҳо ҳавасмандии худро ба ҳамкории судманд ва мустаҳкам намудани дӯстӣ ва баландбардоштани сатҳи иқтисодӣ дар рушди сайёҳӣ иброз намуданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавсими мусодираи маводҳои тарфгарӣ оғоз шуд ва мақомот аллакай аз ду ноболиғ беш аз 7500 трения дарёфт ва мусодира карданд. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар медиҳад. ба гуфтаи манбаъ, кормандони милитсия ду ноболиғи 16-солаи сокинони шаҳри Конибодомро бо гумони муомилоти ғайриқонунӣ маводи тарфгарӣ дастгир карданд. аз номбурдагон ба миқдори 7520 дона маводҳои тарфгарии намуди трения дарёфт ва гирифта шуд. хабар медиҳад вазорати корҳои дохилӣ. ёдовар мешавем ки мувофиқи моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ғайриқонунӣ ба ҳудуди Тоҷикистон ворид намудан, истеҳсол кардан, нигоҳ доштан, фурӯхтан, ба соҳибияти каси дигар додан ва истифода бурдани маводи тарфгарӣ яъне пиротехникӣ ба андозаи аз 100 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 1 то 2 сол ҷазо пешбинӣ шудааст. хабар медиҳад Азия Плюс. Тоҷикистон барои таҷлили соли нави 2024 омодагӣ мегирад. бо дастури мақомоти шаҳри Душанбе майдони назди сирки давлатӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ оро дода шуд. дар ин ҷо рамзҳои асосии ид аз ҷумла арчаи баланд гузошта шуд. имсол арчаи асосӣ дар майдони Истиқлол бо баландии 30 метр ва паҳнои 16 метр қомат меафрояд. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар саҳнаи сирки давлатии ҷумҳурӣ аз ҷониби ҳунармандони сирки афсонавии Никулин пешниҳод мешавад. барои тамошобинони тоҷикистонӣ намоишҳо қариб 1 моҳ аз санаи 16 декабр то 14 январ баргузор мегардад. дар барнома инчунин баромади гимнастҳо ва масхарабозон дар назар аст. хабар медиҳад вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон. нархи чипта аз 40 сомонӣ оғоз шуда даромад барои кӯдакони то 3 сола бидуни пешниҳоди ҷойи алоҳидаи нишаст ройгон аст. масъулини баргузории намоиш мегӯянд намоиши сирки паланги сафед ягона дар ҷаҳон аст ки бо палангҳои сафеди ром карда шуда пешниҳод мегардад. барномаи ҳунарӣ ҳудуди 2 соату 15 дақиқаро ташкил медиҳад. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни бозид аз истифодаи заминҳои кишти хоҷагиҳои деҳқони деҳаи дашти қозии ҷамоати деҳотӣ ёрӣ дар суҳбат бо сарварони хоҷагиҳо, саҳмдорон, роҳбарияти идораи обёрӣ ва беҳдошти замин дар ҳавзаи дарёи Зарафшон таваҷҷӯҳи онҳоро ба истифодаи босамари заминҳои навкорам, бохҳои навбунёди ин мавзеъ аз ҷумла шудгори заминҳо, коркарди байни қатори боғҳо, таъмири пойгоҳи обкашии дашти қозӣ ва сарбанди он ҷалб намуд. гуфта шуд ки дар ин истифодаи замин баъзе хоҷагиҳои деҳқонии инфиродӣ ва саҳмдорон таҷрибаи хуб андохтанд ва ҳоло заминҳоро аз санг тоза намуда ба он нуриҳои маҳаллӣ мерезанд. аз ҷумла дар фермаи соҳибкор Масрур Савриев ки ҳоло молҳои калон парвариш мешаванд, барои чорво аз ин заминҳо алафи юнучқа ва дигар хӯрока захира карданд ки барои зимистонгузаронии чорво басанд аст. зимни боздид ҳамчунин бо рафти шудгори тирамоҳӣ дар хоҷагии деҳқонии шашқати ҷамоати деҳотии рӯйдакӣ истифодаи заминҳо
дар хоҷагии деҳқонии андари ҷамоати деҳотӣ лоиқ шералӣ заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии мавзеи дашти маллаи ҷамоати деҳотӣ сӯҷина шинос шуда таваҷҷӯҳи масъулин ба сари вақт анҷом додани шудгор коркарди боғ ва омодагӣ ба мавсими киштукор ҷалб карда шуд. дар ин рӯз деҳқонони хоҷагии деҳқонӣ ба номи мирзо бобо қиёмови ҷамоати деҳотӣ халифа ҳасан аз қитъаҳои охирин дар мавзеи қавула ҳосили сабзиро ҷамъоварӣ мекарданд ва онҳо барои рӯёйдани ҳосили фаровон истифодаи босамари замин изҳори сипос карда шуд. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни боздид аз рафти бунёди кӯдакисони дорои 300 ҷой дар деҳаи навобод ки бо саҳмгузории соҳибкорон ва мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр сохта мешавад бинои беморхонаи минтақавӣ барои 100 ҷой дар деҳаи ғӯйсари ҷамоати деҳотӣ лоиқ шералӣ ва муассисаи таълимӣ дар деҳаи боғчаи ҷамоати деҳоти шинг барои 240 хонанда ки бо маблағгузории бюҷети вилоятӣ бунёд мегардад шинос шуда ба бинокорон барои босифат ва дар муҳлати муқарраршуда анҷом додани корҳо дастур дод. зимни боздид ҳамчунин ба роҳбарияти ҷамоатҳои деҳотӣ ёрӣ рӯдакӣ ва лоиқшералӣ барои ба тартиб овардани кӯчаҳои ду тарафи шоҳроҳ бо намои зебо ороиш додани биноҳои ҷамъиятӣ ва шахсӣ анҷоми корҳо дар иншооти сохтмонашон нотамом ба масъулини муассисаҳои нигоҳдорӣ ва истифодаи роҳҳо шӯъбаи шаҳрии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҷиҳати тоза кардани соҳаҳои селирав супориш дода шуд. санаҳои 12-13 декабри соли равон дар қаламрави кишвар ҳавои сард ва боридани барфу борон дар назар аст. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи ҷумҳурӣ бо истинод ба маълумоти агенти обу ҳавошиносии кишвар хабар медиҳад ки санаҳои 12-13 декабр ҳавои сард дар назар дошта шуда дар водиҳо борон ба барф табдил меёбад. гуфта мешавад дар ноҳияҳои кӯҳӣ бориши барфи зиёд дар назар дошта шудааст. дар водиҳо ва доманакӯҳҳо рӯзона дамои ҳаво 8-13 дараҷа поён хоҳад рафт. обу ҳавошиносон дар баъзе ноҳияҳо туманро пешгӯӣ мекунанд ва шамол бо суръати 15-20 метр дар як сония мевазад. дар шоҳрҳои душанбе хуҷанд хатари резиши тарма бештар мешавад. илова бар ин барфи тар метавонад ба танаи симчӯбҳои интиқоли барқ ва дарахтон ҷазбад ва бо вазнини ҳолатҳои садамавиро ба вуҷуд орад. дар робита ба ин кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хоҳиш мекунад ки дар ин рӯзҳо ҳаракати худро дар роҳҳои кӯҳӣ маҳдуд карда аз анҷоми корҳои кишоварзӣ чаронидани чорво ҷамъоварии ҳезум ва шикор дар манотиқи кӯҳистон худдорӣ кунанд. инчунин ҳангоми истифодаи дастгоҳҳои барқӣ ва бухориҳо қоидаҳои бехатарии пешгирӣ ва сӯхторро риоя кунанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.